имрӯзҳо шахсони имконияти маҳдуд дошта зери ғамхории бевоситаи давлат ва ҳукумати мамлакат қарор доранд. аз ҷумла дар шаҳри душанбе шароитҳои созгор барои ин қишри ҷомеа муҳайё карда шудааст. маркази хизматрасонии маишии ҷамъияти маъюбони шаҳри душанбе имконият аз ҷумлаи марказҳое мебошад, ки барои нафарони имконияти маҳдуд дошта касбу кори гуногунро меомӯзонад. ин навбат дар маркази мазкур синфхонаи инклюзивӣ ба истифода дода шуд, ки барои рушду инкишофи зеҳнии кӯдакони имконияти маҳдуд дошта заминаи хуб мегузорад. синфхонаи мазкур барои кӯдакони то мактабӣ, синни то мактабӣ кушода шудааст ва кӯдакони то мактабӣ ҷалб карда мешавад аз синни 4 сола то 7 сола ва синфхонаи мазкур дар ду баст фаъолият мекунад, яъне басти аввал аз соати 8 то соати 12 ва басти дуюм аз соати 1 то соати 4 ва бо шумораи 15 нафар кӯдакон. таҳсилот бо забони тоҷикӣ, бо забони давлатӣ, бо забони русӣ ва бо забони англисӣ сурат мегирад. баҳри амалишавии муқаррароти конвенсияи созмони милали муттаҳид дар бораи ҳуқуқҳои маъюбон бо қарори ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон аз 27 феврали соли 2020 нақшаи миллии амалҳо оид ба омодагии ҷумҳурии тоҷикистон барои ба тасвиб расонидани конвенсия дар бораи ҳуқуқҳои маъюбон барои давраи то соли 2024 ва барномаи давлатии муҳити дастрас ба тасвиб расидаанд. ин иқдом дар ҳамин доира роҳандозӣ гардид. мақсади кушода шудани ҳамин синфхонаи инклюзивӣ аз он иборат аст, ки мо бо ин восита кӯдакони дорои имконияташ маҳдуд ва кӯдакое ки бемаъюбиятанд дар якҷоягӣ ба таҳсил фароғ мегирем, то ин ки ба мактаб ба синфҳои ибтидоӣ омода шаванд ва то омода шуданашон тасаввуротшон нисбат ба хондану навиштан зиёд бошад. аз ифтитоҳи синфхонаи инклюзивӣ волидони кӯдакон хушҳол буда ба ташкилкунандагон изҳори сипос карданд. ин модарон шукр аз он доранд, ки дар чунин ватани орому осуда зери ғамхорӣ умр ба сар мебаранд. ба ғайр аз ин дар маркази мазкур ҳуҷраи махсус барои корҳои дузандагӣ ва дигар хизматрасониҳо амал мекунанд. ин марказ барои омӯзонидани касбҳои гуногун ба духтарон ва занони имконияти маҳдуд дошта низ саҳм дорад. 22 марти соли 2018 аз ҷониби президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон конвенсия оид ба ҳуқуқҳои маъюбон ба имзо расид, ки дар беҳтар гардидани зиндагии нафарони имконияти маъюбӣ дошта заминаи мусоид гузошт. ба истифода додани синфхонаи махсус барои кӯдакони имконияти маҳдуд дошта дар омода кардани онҳо ба мактаб ва инкишоф додани қобилияти зеҳнияшон мусоидат менамояд.